муҳаммад боқиров аз раҳбарони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ҷаласае бо ширкати шуморе аз мардум дар шаҳрдории Хоруғ бо таъкид бар ин ки ӯ на хоҳони президент шудан аст ва на хоҳони раис шудан, хитоб ба шаҳрдори ҷадиди Хоруғ Ризо Назарзода гуфт: агар раис бошӣ ва гӯшат кунанд, армияро бардор. Ба ман амнистияи шумо лозим нест. Мо бояд шуморо амнистия кунем, на шумо моро. Халқ бояд шуморо авф кунад барои кирдорҳоятон. Вай ҳамчунин гуфт: 140 километри замини Тоҷикистонро қирғизҳо гирифтанд. оё инро надидед? Территорияи моро қирғизҳо мегиранд. Вай хитоб ба Ризо Назарзода таъкид кард: агар кор кардан хоҳӣ, постҳоро аз шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои атроф бардор. мо ҳам бароят хидмат мекунем. паҳлӯ ба паҳлӯ шаҳрро обод мекунем. муҳаммад Боқиров дар ин ҷаласа, ки чанд рӯз пеш ва дар оғози моҳи марти соли ҷорӣ баргузор ва навори он дар шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук мунташир шудааст, дар ибтидо хитоб ба шаҳрдори Хоруғ гуфтааст: ман бо ту намешинам, бо занҳо бароям паём нафирист, мард бош. Мардумро куштед ва ҳоло оё таваҷҷӯҳро ба тарафи мо равона кардани ҳастед? муҳаммад Боқиров дар идома хитоб ба Назарзода бо баёни ин ки шумо на ақл доред ва на тактика, сабаби бало шудани телевидениеро бар сари мақомот чунин тавзеҳ дод: якум, гапҳои беҳуда, ва дуюм, дарвозиҳоро шӯронидед. ва бо баёни ин ки лаҳзае буд ки мо бояд бо ҳам даробару мекардем, хитоб ба Назарзода гуфт: ана ҳоло ҳалқат хушк шудааст, туро касе намешиносад ва худо ҳатто хешовандонат туро намешиносанд. Ному насабатро дигар кардаӣ. муҳаммад Боқиров дар идома хитоб ба Назарзода ва соири мақомот бо таъкид бар ин ки шумо мардумро куштед гуфт: постҳоятонро бардоред, армияро аз шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои атроф баред. 140 километри замини Тоҷикистонро қирғизҳо гирифтанд. оё чунин нест? Инро надидед? Территорияи моро қирғизҳо мегиранд. Намедонам чӣ гӯям. ҳай дар идома хитоб ба шаҳрдор ва мақомоти шаҳрдорӣ бо баёни ин ки агар кор кардан хоҳӣ, постҳоро бардор, таъкид кард: мо ҳам бароят хидмат мекунем. Паҳлӯ ба паҳлӯ шаҳрро обод мекунем. сипас сару садои мардум дар толори ҷаласа баланд шуд ва ҳамагӣ бо тасдиқи суханони Муҳаммад Боқир гуфтанд: рост мегӯяд Муҳаммад Боқир. дар идома сардори собиқи нерӯҳои марзбонӣ дар Мурғоб, Сарҳанг Муҳаммад Боқиров бо баёни ин ки ҳоло шумо моро муҳосира кардаед гуфт: ҳалқаамон гирифтаед, ҳар тӯҳмате хоҳед мекунед, мардумро шумо куштед, толибу қирғизро он су монда, ҳоло мисли занбур ба мардум часпидаед. Вай дар идома ба таъкид бар ин ки ӯ на хоҳони раис шудан аст ва на хоҳони президент шудан гуфт: фақат оромамон гузоред, мо осоиштагӣ мехоҳем. муҳаммад Боқиров дар идома хитоб ба Назарзода хотирнишон кард: агар раис бошӣ ва гӯшат кунанд, армияро барор. Ба ман амнистияи шумо лозим нест. Мо бояд шуморо амнистия кунем, на шумо моро. халқ бояд шуморо авф кунад барои кирдорҳоятон. Вай афзуд: шарм доред. Телевизорро ҳам наовардед, то ки мардум набинанд шармандагиятонро. ба раиси вилоят Мирзонаботов ҳам расонед. оё вай мардуми моро ором мегузорад? муҳаммад Боқиров дар идома бо ишора ба раиси вилоят Мирзонаботов ёдовар шуд: ӯро ба раисӣ чӣ кор? Биравад сарҳадро ҳифз кунад. вай хитоб ба мақомоти шаҳрдорӣ бо баёни ин ки шумо барои 2-3 дарахт мардумро ба ҷавобгарӣ кашидед гуфт: армияи шумо бо боғи ботаникӣ чӣ кард? боғи ботаникӣ дар ҷои дуввум буд. онро чӯлистон кардед. ин қадар зарар овардед ба он. пости ботсадро бигиред. он лозим нест. монед мардум ором ба хонаҳояшон раванду биёянд. муҳаммад Боқиров дар поён таъкид кард: хабаратон кардем, бароятон коғаз равон кардем. Мардум он ҷо мераванд, боз нагӯед ки ғайриқонунӣ аст.